Бародарам, дар зиндагият ҳеҷ вақт илтимос макун, вагар кардӣ ба номард макун. Агар марди хиёнат макун, вагар кардӣ ба рафиқат макун. Агар марди моли мардум махӯр, вагар хурдӣ аз ятим махӯр. Агар марди пушт ба кас макун, вагар кардӣ ба маъбуд макун. Дар ин дунё дӯсти ман ҳар кӣ мебошӣ бош, лекин номард мабош. Агар аз ҷониби тарафайн шунидӣ ки ба рӯят гуфтанд суҳбати марди худо мардат кунад, суҳбати ҳар носазо сардат кунад, пас хуш ба ҳолат ки ширингуфтору ширинрафторӣ. Агар шунидӣ ки гуфтанд ман гумон кардам ки дӯсти лек душман будаӣ, ман гумон кардам ки марди лек номард будаӣ, пас худ хулоса барор ки чӣ гуна мардӣ. Зеро дӯстони худо худо набошанд, лекин зи худо ҷудо набошанд. Марди худову ҳаққонӣ бош, боқӣ ҳеҷ.